Салому алейкум мардуми Ноияи Вахш. Мо тасмим гирифтем ки қурби рубл ва асъори миллиро ба шумо ҳар рӯз пешкаш намоем. аз шумо илтимос хоҳиш мекунем бо диққат тамошо кунед. агар писанд ояд лайк гузоред, мо ҳар рӯз пешкаштон мекунем. имрӯз дар Ноияи Вахш қурби рубли русӣ перевод 171 сомонӣ ва агар шумо аз Тоҷикистон ба Россия фиристонед 174 сомониро ташкил мекунад. хариди доллар мо аз мардум мехарем 1030 сомонӣ, ба мардум мефурӯшем 1045 сомонӣ. рублро мехарем 165 сомонӣ, мефурӯшем 170 сомонӣ. агар хато карда фаҳмида бошед, 165 сомонӣ мехарем рублро, 170 сомон мефурӯшем. аз шумо эҳтирома хоҳиш мекунем ки бо диққат тамошо кунед. мо аз ин пас ҳар рӯз ба шумо пешкаш медавем. ташаккур.